то ки он нафаре ки депортатсия мешавад. Дар ҳолате ки шумо трудовой договор дошта бошед, болоравии нархи патент ҳамасола баъди соли нав. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. Як информатсияи нав аз ҷониби Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ба маълумоти шумо мерасонем. Баъдан комментарияҳоро мехонем. Ягон нафари шумода агар дар кор боша, дар Москва дистансиони дарс хондан ва соҳиби студентский билет шидан, рақамашон рӯи экран меброяд. Дар WhatsApp қатишон суҳбат кунем. Вазорати корҳои дохилии Русия ба хешони муҳоҷирони ихроҷшаванда дар бораи макони будубоши онҳо хабар медиҳад. Минбаъд шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд аз роҳбари муассисаи махсуси нигаҳдории муҳоҷирони ғайриқонунӣ хоҳиш кунанд, ки наздиконашонро аз макони будубоши ӯ хабардор намоянд. мақомоти Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия дар бораи макони будубоши хориҷие, ки дар муассисаи махсус ҷойгир карда шуданд, пеш аз ихроҷ аз Федератсияи Русия наздикони ӯро огоҳ мекунанд. яъне ҳар як шаҳрванди хориҷие, ки дар Федератсияи Русия ба қонуншиканиҳо роҳ медиҳад ва дар куҷое ки нигаҳдорӣ мешавад, мисол спецприём мегирем ё дар ягон шуъбаи милитсия, тасмим гирифт Вазорати корҳои дохилии Русия ки ба наздикону хешавандашон низ ин чиза огоҳ кунанд, яъне ки хабаррасон кунанд, то ки он нафаре ки депортатсия мешавад, то ба ягон қонуншиканӣ роҳ додагӣ аст, дар куҷо ҷойгир кардагӣ ҳастанд. Шаҳрванди хориҷӣ метавонад бо роҳбари муассисаи махсус ва муовини ӯ чунин дархост пешниҳод кунад. ҳуҷҷат мушаххас мекунад ки агар шаҳрванди хориҷие, ки дар муассисаи махсус ҷойгир шудааст, ягона намояндаи қонунии кӯдак ё шахси ғайриқобили амал дар Федератсияи Русия бошад, вазорат дар бораи макони будубоши ӯ мақомоту васояти парасториро огоҳ менамояд. гуфта мешавад ки ин қарор аз 5 феврали соли 2025 эътибор қувваи қонунии худро пайдо мекунад. яъне ки дар Федератсияи Русия бисёре аз муҳоҷироне ҳастанд, ки имрӯзҳо дар рейдҳо дастгир мешаванд ва ба шуъбаҳои милитсия бурда мешаванд ё ба спецприёмҳо қарор мегиранд, ирсолшон мекунанд. дар ин ҳолат Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия тасмим гирифт ки вақте ки шаҳрванди хориҷиро дастгир мекунанд, ба ягон қонуншиканӣ ё беҳуҷҷат дарҳол хеш ва пайвандони ӯро бояд огоҳ кунанд, ки дар куҷо ин нафар қарор мегирад ё ба куҷо бурда мешавад. ва дар ҳолате ки хешу пайвандон огоҳ карда мешаванд, инчунин дар инҷа Вазорати корҳои дохилии Русия қайд карда гуфт ки метавонанд бо роҳбарияти он муассиса гуфтугӯ намоянд. яъне гуфтугӯ кардан бо роҳбари он муассисаҳо ба чӣ хотир мебошад? ба хотире ки мисол дар спецприём нигаҳдорӣ мекунанд, яке аз пайвандони он нафар мераванд, муроҷиат мекунанд ва хоҳиш мекунанд ки мисол ин нафара билетша ҳар чӣ зудтар мегиранд ва аз ҳисоби худшон пардохт мекунанду тезтар ҳар чӣ зудтар аз ин муассиса ҷавоб диҳанд шавад. тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон сафар карданӣ бошед, рақамашон рӯи экран меброяд, занг занед, қатишон суҳбат кунед. Салимов нависонда: ассалому алайкум, сертификат дорам, метавонам патент себора гирифтан метавонам. сеюмбора гирифтани патент, яъне ки бегузаштани граница агар дар назар дошта бошед, дар ҳолате ки шумо трудовой договор дошта бошед, бале метавонед. агар ки надошта бошед, граница мегзанед. Шаҳбоз нависонда: ассалому алайкум акай Солмон, ман паспортма алиш кардам. Москва брам гости мезананд? Ҷавоб те ака. паспортона иваз кардан шад. дар ҳолате ки ба Москва сафар мекунед, сабабша гуфта бутонед ки ба чӣ хотири иваз кардаен, шуморо иҷозат метиҳанд, бале ба вориди Москва мешавед. чунки дар ҳолате ки шумо мерен дар таможни контрол пурсупос мекунанд, вақте ки шумо паспорт алиш кардаен, сабабҳои иваз кардани паспортам мепурсанд. агар ки ягон роҳҳои ғайриқонунӣ қатъӣ боша, аз рейс мегардонанд. Абдуназаров нависонда: ассалому алайкум ака, баъди соли нав беҳтар мешавад ё бадтар? ба фикри шумо. пешакӣ раҳмат ака. худованд куна ки ҳамавақт беҳтар шавад. фикри мо ҳамавақт дар беҳбудие, бародари азиз. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акай Сормон, ман документом 100%ам, дар чорни списка ҳастам. границаи Қазоқистон пересекат кунам мешавад? дар чорни списка вақте ки документҳои шумо 100% бошад, метавонед ки ба намояндаҳои Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ
дар Федератсияи Русия муроҷиат кунед ва ҳуҷҷатҳои худтонро пешниҳод мекунед, имконият ҳастае ки номи шумо аз уҷа хат зада шавад. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорумон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови баҳорӣ кай сар мешавад? Аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. Мансур нависондаи ассалому алайкум ака. Ҳамин документҳо тамом шуда бошад. Возвращение на родину ватан рафтанда ягон проблема намешавад? Не, проблема намешавад, не ки минусаш ҳамияе ки шумо автоматически запрет на въезд мешин. Як нафари дигар нависондае ки ака ма ягон документ надорам. Баъди соли нав Тоҷикистон рафтанем. Омадамо метавониста бошам, ҷавоб медодӣ. Вақте ки шумо ҳуҷҷат надоред дар таможни контрол, агар ҳуҷҷатҳое ки барои муҳоҷирон зарурӣ мебошанд аз шумо пурсон нашаванд, дар паспорт ҳамихе печат занану шумо гузарен, ягон мушкилӣ намешавад ва шумо боз рафтан метавонед. Вале бисёри вақтҳое ҳастае ки мигратсиони картаро нигоҳ мекунанд ва ҳуҷҷатҳои заруриро аз шумо мепурсанд. Пешниҳод ки кардан натавонистем, албатта ки запрет на въезд мекунанд. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорумон. Патент қимат мешавад ё ин ки не? Болоравии нархи патент ҳамасола баъди соли нав ба назари ҳамаи мо шумо мерасад. Бародари азиз, қариб ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия ҳар сол баъди соли нав нархи патент боло бурда мешавад. Рӯйхаташ мумкин ҳафтаҳои оянда буброяд. Дар кадом шаҳр чӣ қадар мешавад? Худо розӣ боша, баъд видео мекунем, ба маълумоти шумо мерасонем. Интизор бошед, мебинем. Бародарони азиз ва гиромии қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.